Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Сардори UFC Дана Вайт дар суханони мухлисоне ки гуфтанд Дана Вайт аз чемпион шудани Билол Муҳаммад шод нест ҷавоб дод. Рости гап, дар турнири UFC 304 ман хаста шуда будам ва табам хуб набуд. Бисёриҳо фикр мекунанд ки ман Билол Муҳаммадро дӯст намедорам. Одамон мегӯянд ки гӯё Дана Вайт омода буд ки худро кушад. Лекин ин чиз аз ҳақиқат дур аст. Агар мо оиди нишондодҳо гап занем, пас навори ғалабаи Том Аспинал 8 миллиону 200 ҳазор просмотр гирифт. Ана навори ғалабаи Билол Муҳаммад бошад 22 миллион просмотр. Барои ҳамин касоне фикр мекунанд ки Билол Муҳаммад барои одамон шавқвар нест, пас ин чиз нишон медиҳад ки онҳо иштибоҳ мекунанд, гуфтааст Вайт. Хотиррасон мекунем ки Билол Муҳаммад дар турнири UFC 304 Леон Эдвардсро шикаст дода чемпиони нави вазни нимёнаи UFC шуд. ҷангори ҷавон ва бебохти пешинаи UFC Муҳаммад Мокаев гуфт ки ба UFC баргаштан мехоҳад ва омода аст ки муҳорибаи навбатии худро дар UFC бепул гузаронад. Ма ба матчмекери UFC Хантер Кембел гуфтум омодаем ки муҳорибаи навбатии худро бепул гузаронам. Рафтори ман рафтори касбӣ набуд. Гуфтаним ки ҳамаи ин корҳои рухдода бо Манел Каперо ма ба дили худ наздик қабул кардам. Лекин аллакай ҳозир ман ин чизро сар дода тавонистам. Ман хатогии худро фаҳмидам ва ба ташкилот баргаштан мехоҳам, гуфтааст Мокаев. Хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Мокаев рекорди бебох 13-0 дорад. Дар UFC 7 муҳориба гузаронида 7 ғалаба ба даст овардааст. Аммо баъди охирон муҳорибааш Дана Вайт гуфт ки бо ӯ ҳамкории худро бас мекунанд ва акнун Мокаев метавонад ки дар дигар ташкилотҳо баромад кунад. Дана сабаби асосиро нагуфт. Ҳамин қадар гуфт ки Муҳаммад ба матчмекерҳои UFC писанд нест. Акнун дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки ояндаи ин кор чӣ гуна мешавад. Ба фикри шумо дӯстон UFC ба ӯ боз як имконияти дигар медиҳанд ё не? чемпиони муваққатии вазни вазин UFC Том Аспинал боварӣ дорад ки Ислам Махачев Ҳабиб Нурмагомедовро шикаст дода метавонист. Дар ҳақиқат ман фикр мекунам ки Махачев Ҳабибро шикаст дода метавонист. Ман фикр мекунам ки дар зарбазанӣ ӯ каме зуртар аст. Аниқтараш ӯ зарбазани хатарнок аст. Оиди греплинг бошад, онҳо ҳардуяшон монанданд. Лекин ман фикр мекунам ки Ислам Ҳабибро мезад. Ҳабиб карьераи худро ба анҷом расонд ва акнун ӯ мураббии Ислам ё ин ки ҳамчун дӯст ба Ислам кӯмак мекунад. Лекин агар мо ҳардуи онҳоро дар қуллаи баландии карьерашон муқоиса кунем, пас ман фикр мекунам ки Ислам каме зуртар аст, гуфтааст Аспинал. Ва дӯстон фикр мекунам бисёриҳо розӣ мешаванд ки Ислам дар зарбазанӣ аз Ҳабиб дида зуртар аст. Ҳабиб бошад дар гӯштин зуртар аст. худи шумо дӯстон бо ин суханҳои Аспинал розӣ ҳастед ё не? оё ба фикри шумо Ислам Ҳабибро шикаст дода метавонист ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.